Компания «Формула-55» дает старт новогодней мега-акции. 155 555 сомни. Не упусти свой шанс выиграть суперприз. Переходи на сайт formula55.tj. «Формула-55». Делайте ваши ставки, господа. соли 2003 бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2004 дастаи мунтахаби тоҷикистон дар гурӯҳи А бо дастаҳои мунтахаби ӯзбекистон, таиланд ва гонконг бо ҳам омаданд. марҳилаи аввали бозиҳо дар шаҳри тошканди ӯзбекистон сурат гирифт. футболбозони тоҷик дар бозии аввалашон бар таиланд бо натиҷаи 1-0 бо голи задаи раҳматулло фузайлов дар дақиқаи 79 пирӯзӣ ба даст оварда бо гонконг натиҷаи 0-0-ро бар ҷой гузоштанд. бозиҳо дар ҳавои боронӣ сурат гирифтанд. дар як бозии душвору аз ҳама охир дар муқобили ӯзбекистон футболбозони мо бозии зебо нишон доданду вохӯриро бо нишондоди 0-0 ҷамъбаст карданд. ин наворҳо аз охирин тамринҳои дастаи мунтахаби тоҷикистон шаҳодат медиҳанд, ки дар ӯзбекистон сурат гирифтааст. баъди як рӯз дастаҳо барои бозиҳои марҳилаи дуввум ба шаҳри Бангкоки Таиланд сафар мекарданд. футболбозони мо бо дастаи мунтахаби ӯзбекистон дар зинаҳои якум ва дуюм ҷойгир шуда буданд. он вақт дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон таҳти роҳбарии Шариф Назаров ин бозигарон ҳунарнамоӣ мекарданд. Асаддин Ҳабибуллоев ва Алишер Тӯйчиев дар дарвоза, дар хатти муҳофизат Раҳматулло Фузайлов, Зафар Зубайдов, Аҳлиддин Турдиев, Денис Кнител, Субҳон Хуҷамов, Одил Эргашев, Ҷамолиддин Оев. дар хатти миёна Ораз Назаров, Тоҳир Муъминов, Акмал Холматов, Анвар Нурқулов, Нӯмон Ҳакимов, Суҳроб Ҳамидов аллакай дар хатти ҳуҷум, Алиёр Ашурмаҳмадов, Юсуф Рабиев, Пирмурод Бурҳонов, Ҷомихун Муҳиддинов ва Шуҷоат Неъматов. раҳматулло аз он ки дастаи мо ин қадар хуб бозӣ кард, ягон кас умед ҳам надошт. Шумо худатон ҳамчун капитани дастаи мо умед доштед? Умед доштем, барои ки умед намедоштем намеомадем. Да. Ну, в первую очередь то, что да, вот никто не верил, никто не ждал этого результата. А то, что даже, можно сказать, многие из ребят, футболистов не верили в это. Ну, а с первой игрой и то, что удачно сложилось в нашу пользу, появилась уверенность. И ребята, все игроки поверили в себя, и руководство тоже поверило в команду, и каждый сам в себя поверил, и вышли, и играли достойно, можно сказать. Какая линия у нас на сегодняшний день хромает, то есть слабовато выглядит? Ну, слабовато, конечно, можно сказать, по всей линии пройти. Более, конечно, сыграно у нас в защите, все-таки более опытные ребята, умеющие играть, свое дело делать. То, что, наверное, бросается в глаза, то, что нападающие не забили ни одного мяча. Ну, наверное, не то, что она слабая, но более такая уязвимая. И можно, ну, если была бы, конечно, возможность усилить вот это атакующий тандем. А чего ожидаете от игр, которые в Таиланде проходят? Ожидаем такой же борьбы, выходить на каждую игру с таким же настроем, с таким же желанием. И у нас задача выйти в следующий круг. Алер, помоги.
аслин ба назарам бозие ки аз ҳама вазнтар барои шумо буд бозӣ бо дастаи Гонконг буд ҳамин тавр нест? ба фикрам ки бозии вазнтар бароям бозии Узбекистон буд, чунки дар ин даста бозигарони хеле беомора иштирок мекунанд. зарбаҳои 100% як голзании худ агар ки набуд, вале онҳо ба фикр ман ки хеле сахттар боз карданд нисбат ба Гонконг. Гонконг фақат дар лаҳзаҳои охирин ду тӯб метавонистанд зананд. Дастаро ёрдам кардем, бо ҳисоби 0 бозӣ анҷом ёфт. чӣ хел шумо аз 1-1.5 метр фаҳмидед ки вай рост ба марказ мезанад ва ман гумон кардам ки аллакай ин тӯб ворид дарвоза мешавад, лекин шумо тавонистед ки баргардонед. Дар он ҳолат чӣ гуна ҳиссиёт дар шумо пайдо шуд? ба фикрам бахт тараш мубуд ҳанӯз омад кард, ҳамин тӯбро ман баровардам. гайҷа он гапи гуфтани надорам рости гап. хуб аз дарвозабонҳое ки дар ин бозиҳо иштирок карданд шумо тамошо кардед кадомаш хуб бозӣ кард? дарвозаҳои дастаи Гонконг ва дастаи Узбекистон ба фикри ман хеле нақстар баромад карданд. хуб дар бозиҳое ки дар Таиланд мегузаранд чиро умед доред шумо? ҳаракат мекунем ки ғалаба кунем, ба қисми финалии бозии Осиё роҳхат гирем. вазифаи мо мақсади ҳамин барои ҳамҷо машқ карда таврид дистем. акмалҷон дар тоҷикистон мегуфтанд ки Акмал Холматов дар ҳайати дастаи Тоҷикистон баромад намекунад, лекин мо шуморо дар ҳайати даста дидем. ин гӯем овозаҳо рост буданд? овозаҳо рост буданд, не фақат камтар проблема буд, федератсия қати ҳал кардем. хуб шумо бо дастаи Ӯзбекистон бозӣ накардед, барои чӣ ин тавр шуд? ин федератсия Тоҷикистону федератсия Ӯзбекистон савол дида. Ман наметавонам ҷавоб дода. хуб яъне ки федератсия ба хулоса омаданд ки шумо бо дастаи Ӯзбекистон бояд бозӣ накунед. Бозӣ накунам бояд. дар дастаи худтон чӣ гуна бозӣ мекунед? дар нефчӣ? Дар нефчӣ бозӣ мекунем. Вай пол вештида. ҷои дуюма гирифтед шумо, мисалан қонеъ ҳастед ки ҷои дуюма гирифтед? Мо ҳаққоне гирифтему, но якум ҷудо гирифта накунем. хуб дар бораи даст бозиҳое ки дар Ӯзбекистон гузаштанд чӣ гуфтанӣ ҳастед? аз Тоҷикистон ҳаминро умед доштед шумо ё не? Конечно умед доштем. Командаи нағз. Дидем Ӯзбекистон қатиам нича бозӣ кардем 0-0. Барои мо буридан ҳисоб 3 очко. якум бозӣ бо Ӯзбекистон аст. Чӣ гуна шумо бозӣ кардани ҳастед ё ки не боз бозӣ намекунед? Ман бозӣ кардани ҳастам, бо Шариф Назар саволо дадан ҳар куре. Бо агар проблема нашавад бозӣ мекунем худо хоҳ. Саломат бошед. Раҳмат. Стоп. инак Суҳробҷон, ҳар лаҳзае ки ман менишинам дар бораи бозӣ фикр мекунам, ҳамон лаҳза пеш назарам меояд ки шумо гол назадед. дар пеш назари шумо ҳамин лаҳза нест? баъди он бозии ду шабона рӯз аст ки соз хобам намебарад. ҳар лаҳза он лаҳза ба назарам меояд. албатта дақиқаҳои охири бозӣ буд, бисёр хаста шудам, мехостам гол занам, аммо камкам омад накард. шумо медонед ки агар гол мезадед шумо имрӯз қаҳрамон будед ва то ҳозир мегуфтанд ки Суҳробҷон офарин. на ман қаҳрамон, ҳамаи даста, ҳама кӯшу ғайрат, ҳама бозингарон кӯшу ғайрат карданд ки бо дастаи Ӯзбекистон соз бозӣ кунем ва барои ҳамин барои чи ба хати ҳамлаи дастаи мо муяссар намешавад ки тӯб бисёртар зананд? ҳамагӣ як тӯб задем, онро муҳофизатгар Раҳматулло Фузалиев задааст. чӣ хеле ки медонед, мо 5 рӯз пеш аз бозиҳо ҷамъ шудем. албатта бисёр мушкил буд бозӣ кардан, барои ҳамин дар баъзе лаҳзаҳо якдигар фаҳмӣ камкам намерасад. хавли боз се бозии дигар дар ҷумҳурии Таиланд аст. кӯшиш мекунем ки ҳуҷумкунандаҳо бисёртар гол занем. Что? Садитесь.
А вы один для этого снял? Для истории. Для истории упражнения снял? Ребята, здесь работа идет. Ребята. Что? Чё ты как, блин? Так тоже, блин,